идомаи хониши романи одамони ҷовид. боби 28. шӯриш. пагоҳи барвақти 4 июли соли 1916 аз маҳаллаҳои сарибаландӣ, гузари Охунд, Қозилуччакон ва аз дигар маҳаллаҳои деҳаи Қалъаи Нав мардон ва занон, бачагони бисёре ба тарафи маҳаллаи Қушҳавз меомаданд. пои одамон аз кӯчаи калони туппидузон ҳаргиз канда намешуд. соати 8 дар пеши дари қозихона издиҳоми азиме ғон шуд. халқ талаб мекард, ки қозӣ Саидаҳмадхон баромада ба пеши халқ дарояд ва ба маҳкамаи пристав рафта аз номи ӯ бекор карда шудани фармони мардикоргириро хоҳиш кунад. дарвозаи калони кабуди қозихона кушода шуда, аз дарун Мирзо Баҳодур, қозӣ Саидаҳмадхон ва чандин эликбошиҳои маҳаллаҳои деҳаи Қалъаи Нав баромаданд. ғулғулаи мардум андаке паст шуд. аз ҷамъомадагон баъзе пирамардон даст ба сари сина гирифта оҳиста салом доданд. Мирзо Баҳодур ба миёнаҷои кӯча фаромада пурсид: хуш, боз барои чӣ ҷамъ шуда ба ин ҷо омадаед? шумо оқсақоли адолатманд бошед, гуфт яке ҷавони ҷомадаридаи қадбаланд. арзи фуқароро шунида, илтимоси вайро ба ҳоким расонед, мардикор гирифта нашавад. халқ кар не, гуфт оқсақол. мо чандин бор гуфтем, ки фармони мардикоргирӣ бекор карда шудааст. боз чаро ба кӯча тӯб шуда мегардед? охир ин кор зеҳни давлатро намекоҳонад? як тӯда саллот тӯбу тӯбхона қатъи омада ҳамаро ба зери тиру туфанг гирад, ки айбдор? мо айбдор немӣ? фиреб додам бас. аз байни издиҳом овози хастае баромад. меовезад, меандозад, ҳар коре ки кунад кардан гирад. аз ин хел гаштанамон мурданамон беҳ. ба пеш дароед. боз ҳам мегӯям, гуфт оқсақол, мардикоргирӣ мононда шудааст. хона ба хонаи худ равед. кӯр асояшро як бор гум мекунад. хеле аз дур боз як овози дигаре баромад. агар фуқароро фиреб намедодагӣ бошед, марҳамат карда аз ҳоким хати халосӣ гирифта бароед ва ба мо нишон диҳед. ана ҷон халос, хона ба хона мешавем. ин талаби охирон ба ҳамаи ҷамъомадагон маъқул шуд. дар атрофи хати халосӣ баҳси бисёре авҷ гирифту, аммо ногаҳон оромӣ ба миён омада монд. ба гӯши ҷамъомадагон садои зангулаи фаетони пристав, ки садои махсусе дошт, расид. аз тарафи бозори чоршанбе фаетон намудор шуд. мардум ба ду тарафи кӯча ҷудо шуд. пристав расида омад. вай сару либоси сафед пӯшида, мӯйлаби думи мушбаринашро каҷаквор тоб дода меомад. оқсақол, қозӣ, бойҳо ва элакбошиҳо дарав омада аз бағали вай гирифтанд, то ин ки ба поён фароранд. вале вай номаълум карда дастҳоро аз худаш дур намуд ва ба оқсақол муроҷиат намуд. чӣ гап? анбӯҳи одамон барои чӣ ин ҷо ҷамъ шудаанд? талаб мекунанд, ки фармони мардикоргирӣ бекор карда шавад, гуфт оқсақол. дар ин вақт издиҳом атрофи фаетонро печонда буд. чашмони пристав дукон-дуконак шуда монданд. дандонҳои вай ба ҳамдигар мезаданд. бадани ӯро ларза фаро гирифт. ӯ илоҷе карда дар болои фаетон рост шуд. ба ҳар тараф нигоҳ кард. одамон ниҳоят бисёр буданд. ӯро воҳима пахш кард. овозаш ҳам канда канда шуда баромад. мо бо ҳамроҳии ҷанобон, гуфт ӯ, амалдорони дар атрофаш ҷамъ бударо нишон дода, ба пеши началники уезд ҷаноби Рӯбах медароем ва илтимоси халқро ба он кас мерасонем. дар бораи натиҷаи гуфтугӯй
ба ҳамаи халқи хуҷанд эликбошиҳо хабар медиҳанд. аммо ҳозир шумоён ҳамаатон ҳавлӣ ба ҳавлии худ равед. дар кӯчаҳо мағалу ғавғо ва бетартибӣ карда гаштан ин беҳурматӣ аст. сухани приставро Мирзо Баҳодур бо овози баланди гӯшкаркунанда бо болобандиҳои бисёре ба одамон тарҷима карда шунавонд. боз валвалаи мардум баланд шуд. то хати халосӣ надиҳед ба ҳеҷ ҷо намеравем. фиребгарӣ мекунед, марди кор намедиҳем, барои салотӣ писар калон накардаем. одамон ба фаэтон наздик шудан гирифтанд. ин вақт одами бодиққат нигоҳ карда истодагӣ бар ало дида метавонист ки пристави ранги рӯяш паридагӣ кифти фаэтончиро чӣ хел пӯчида пичироз зад. ҳай кун! фаэтончӣ тозёнаи дарозеро аз гирди сараш чарх занонда ба сағрии аспҳои фарбеҳи фаххоззада фаровард. аспҳо ба пеш давиданд. пристав аз якбора ба роҳ даромадани фаэтон такон хӯрда нишаста монд. аз байни халқ барои вай роҳи гузар кушода шуд. боз овозҳо баланд шуданд. кане ба пеш дароед, ба приставхона меравем. барои Мирзо Баҳодур ва қозии рангпарида дигар чорае ҳам намонда буд. акнун онҳо фаҳмида буданд ки халқи ба шӯриш омада аз уҳдаи ҳама кор мебарояд. издиҳом метавонад салаҳои онҳоро бо гулӯяшон андохта кашолакунон ҳам баранд. онҳо ба пеш даромаданд. намоиш туғёни дарё бар ин мавҷ зада ба сӯи чоршанбе равона шуд. ҳамчуноне ки ҷӯи калон дар роҳ бо ҳамроҳ шудани оби ҷӯйчаҳои бисёре ба дарё табдил мешаванд, анбӯҳи одамон то рафт зиёдтар мешуд. мӯйсафедон ва занон мегиристанду ҷавонон ғулғула мекарданд. ҳамин ки пешгардони намоиш аз кӯчаи Миршабхона гузашт, ба ялангии чоршанбе фаромаданд. намоиши серодами деҳаи Разоқ аз паҳлӯи урда ба пешвози онҳо баромад. акнун шумораи намоишчиён аз 7000 гузашта буд. овозҳо раъдвор гулдуроз мезаданд. намоиш қариб тамоми ялангиро фаро гирифт. одамони далер худашон пеш баромада ба дари маҳкамаи пристав наздик шуданд. дар ин ҷо чашми Пӯлод ба Ҷура афтид ки ба тарафи вай медавид. Ҷура омад. Пӯлод чашмак зад. аз ман дуртар ист, гуфт оҳиста. дар ин вақт овози дурушти оқсоқоли ба даруни обу арақ ғарқ шуда боз баланд шуд. ҳой мусулмонҳо, ҷим шаветон, мо ҳозир ба пеши пристав медароем, хабар мебарорем. қозӣ ва оқсоқол домони ҷомаҳои дарози худро бардошта тез тез қадам монда ба кабинети пристав даромаданд. пристав гӯшаки телефони калони ба девор овехташудаеро бо тамоми зураш девонавор чарх занонда фарёд мезад. ин ҷаноби Рубах, ҷаноби Артшевский, ҷаноби Рубах дар куҷо? ба сари киштӣ чаро рафтанд? бо кори муҳим? набошад шунавед, зиёда аз 10,000 одам атрофи полисияро печонда гирифтаанд. талаб мекунанд ки фармони мардикоргирӣ бекор карда шавад. чӣ кор кардан дар кор ҳайрон шуда мондам. Мирзо Баҳодур дар ҳамин ҷо ҳозир бо ҳамроҳии суди халқӣ қозӣ Саидаҳмадхон низ даромада омаданд. худатон меоед? бисёр хуб, тезтар биёед. вай гӯшаки телефонро овехта ба пеши тиреза омад ва ба берун нигоҳ кард ки намоишчиён ба дар хеле наздик шуда мондаанд. ягон то одам ба дарун надарояд. ҷонишини сардори уезд, одами лабғавс ва бадафт Артшевский расида омад. издиҳом ба фаэтони вай роҳ кушод. пристав баромада ба вай салом дод. Артшевский ба халқ бонг зад. фармони мардикоргирӣ, гуфт ӯ аз зинапоя истода, иродаи олӣ аст.
ва бекор кардани он номумкин аст, аммо баъзе моддаҳои онро дигаргун кардан мумкин аст. худи рӯйхаткунӣ бошад, ҳоли ҳозир монанда шудааст. пароканда шавед ва хона ба хона равед. ҳамаи инҳо Алӣ хоҷаю хоҷа Алӣ гуфт, як мӯшсафеди қаддароз. габро ба як ҷо монда фуқароро фиреб медиҳанд. фиребдиҳӣ бас аст. овози ҷура баромад. Пулод нигоҳ кард, ки вайро рафиқонаш миёнагир карда истоданд. ғулғулаи одамон боз баланд шуд. ба мардикорӣ ҳеҷ кас намеравад. бас акнун хунхӯрӣ. шумо хунхӯр, золим. ба ҷанг намеравем. агар ҷанг дар кор бошад, худатон равед, бойбачаҳо раванд. рост, бойҳо пахтаҷалобҳо якро ба 10 фурӯхта, 10ро ба як мехаридагиҳо раванд, гуфт одаме, ки каланд дар киф дошт. фармон медиҳам, пароканда шавед. пристав наъра кашид ва ба полисияҳо фармуд, пеш кунед инҳоро. полисияҳо одамонро тела медоданду, аммо онҳо аз ҷойҳояшон намеҷунбиданд. яке аз намоишчиён аз мили милтиқи як полисия маҳкам дошта ба пеш кашид. дигарон ҳам ба полисияҳо дарафтоданд. полисияҳо ақибнокӣ гашта ба долони бино даромаданд. намоишчиён қадам ба қадам пеш рафта онҳоро то рафт фишор медоданд. пристав ва ҷонишини сардори уезд гурехта ба дарун даромаданд. дар ин вақт дар ақиби тиреза салаи симобии мирзобаҳодур оқсақол намудор шуд ва шишаи тиреза ҷарангоз зада майда шуда рехт. тире аз тапончаи вай баромада ба сари синаи ҷавоне расид ва ӯ ба замин афтид. намоиш баақиб гашт. овози ходими ҷамолак, ки фаранҷии бечашмбандро ба сараш яклапа гирифта буд, баланд шуд. писаронам, нагурезед, одамкушонро занед. мо намехоҳем, ки писарони мо ба доми бало раванд. ходими ҷамолак рост мегӯяд, одамкушонро занед. овозе шунида шуд. овози модар аъзои бадани намоишчиёнро вижоз занонд. одамон боз ба ҷои аввалаи худ омаданд. кадом як кас полисияро ғалтонда ба зераш гирифт. шамшери вай канда шуда ба замин афтид. ходими ҷамолак шамшерро гирифта ҳаво дод. одамони дар сафи пеш истода ба дастҳояшон кулуху санг гирифта ба сари полисияҳо мезаданд. патруле, ки аз урда баромада буд, пеши намоишчиёнро гирифт. овози занед шунида шуд. халқ ба патрул дарафтод. ин вақт аз болои девори урда садои пулемёт баланд шуд. боз дусе одам тир хӯрда афтид. халқи беяроқ ақибнишинӣ кард. ротаи гарнизони урда саф кашида баромаданд. ҳама ба ҳар тараф доду бедод карда мегурехтанд. нолаи ярадороне, ки халқ онҳоро бардошта мегурехт, аз ҳар тараф шунида мешуд. аз пайи як тӯда одамоне, ки аз ақибашон Пулод гурехта мерафт, як нафар солдат пеш карда бо хамгаштии кӯчаи пуштӣ пристав омад. дар ин ҷо Пулод саросима шуда ба даруни ҷӯй даромада рафт. солдат аз ақиби гиребони он маҳкам дошт. дар ин вақт ба ёрии вай ҷура расида омада, ӯ ҳам хам шуда аз ҷӯй як чангол лой гирифта ба рӯи солдат чунон зад, ки лой пеши чашмони ӯро гирифту Пулодро сар дод. дар ҳамин вақт Иваницкий омада Пулод ва ҷураро устукорона ба дуконаш даровард ва номаълум карда истода дари онро қулф кард. солдат чашм кушода дар наздикии худ ғайр аз Иваницкий дигар одамро надид ва аз вай пурсид: ду одаме, ки аз дасти ман баромада гурехт, ба кадом тараф рафт? лаънатиҳо хез зада ҳо ба он кӯча даромада рафтанд. Иваницкий дигар тарафро нишон дод. солдат ба ҳамон тараф тохта рафт.
садои пулемёт ҳанӯз ҳам паст нашуда буд. гурезаҳо фарёду фиғон карда метохтанд. Пӯлод ва Ҷура аз дарун истодан нигоҳ мекарданд, ки Иванский ба гурезаҳо бо ишораи чашм ва даст роҳи гурезро нишон медод. онҳо акнун боварӣ ҳосил карданд, ки Иванский одамони бисёре тайёр карда будааст. дар зарфи чандин дақиқа дар намоишгоҳ ғайр аз ҷасади мурдагон ва 3 нафар ярадоршудагоне, ки халқ онҳоро бурда натавониста буд, ғайр аз жандарм, политсия ва солдатҳое, ки гургони гурусна бар ин ба ҳар тараф нигоҳ мекарданд, дигар ҷондоре намонда буд. гӯё сел омаду рафт, замин кафиду фурӯ бурд. Иванский Пӯлод ва Ҷураро дар дохили дукон монда худаш ғоиб шуд. онҳо то шаб дар ин ҷо монданд. вақте ки аз тирезачаи дукон ситораҳо осмони соф намудор шуда, дар кӯчаҳо фонусҳои хира даргиронда шуданд, дари дукон кушода шуда, Иванский даромад. дар шаҳр ҳолати ҳарбӣ эълон карда шудааст, гуфт вай. баъд аз ним соат дар кӯчаҳо гаштан мумкин нест. ҳозир ман дари хонаро нимроҳ кардам мебароям. сулфаки кардам, баромада равед. фардо ту Пӯлод ба дукон набиё. пас фардо пеш аз дуконро кушоданат як бор ба ман вохӯр. ту Ҷура то пасфардо ба кӯча набаро. хуб? хуб гӯён ҷавоб доданд ҳарду рафиқ. Иванский дари хоначаро нимроҳ карда берун баромада, дар ин вақт Миршабе, ки ба гулӯяш далви калоне овехта буд, аз дур намоён шуд. вай ба тарафи Иванский меомад. дар хона Пӯлод ва Ҷура ҳайрон ва парешонхотир буданд, ки чаро вай ишора карда сулфа намекунад. Миршаб ба пеши Иванский омада ӯро ба гап андохт. суратчӣ, аҳволат чӣ хел? имрӯз дар куҷо будӣ? дар ҳамин ҷо будам. тамошо кардӣ? тамошои аҷибе буд. лаънатиҳо ба даст афтида истодаанд. ҳозир қариб 50-таашро оварда ба халтаи сангин дароварда мондем. ба хандаи бедарду бемавриди вай Иванский рӯякӣ ҳамроҳ шуда пурсид: ба халтаи сангин медаромадагиҳо бисёр будагист? ҳа. Миршаб даҳони калонашро кушода, дандонҳои чиркин ва сиёҳашро намоён кард. ҳамтур гуфтию мондӣ. хело бисёр, бисёр. Иванский аз кисаи шим қутии папироси 4 каларо бароварда ба Миршаб дод. марҳамат. як то кашем? хайр, суратчӣ, як то чилими урусӣ ҳам кашем чӣ мешавад? вай папиросро кашида истода боз ба гап даромад. дар байни ҳабсшудагиҳо 3 то рус ҳам ҳаст. намедонам онҳоро барои чӣ ҳабс карданд. чӣ хел русҳо? аз куҷо? Иванский кунҷковӣ намуд. кай медонам. ҳозир акак политсияҳо дошта омаданд. онҳоро ба камери яккашин заданд. аз афти кор анча одамҳои бад бар ин. хайр, суратчӣ, ман рафтам. хайр. Миршаб ба кӯчаи Миршабхона даромада рафт. Иванский сулфа кард. Пӯлод ва Ҷура аз хонача баромада як нафаси дуру дароз кашиданд. Иванский бошад, то аз назар ғоиб шудани онҳо папирос кашида истода, сонӣ ба хонааш даромад. чойхонаҳо, дуконҳои бақолӣ ва атторӣ ҳама руст ва тахтабандӣ буданд. дар кӯчаҳои калони шаҳр, дар ҳар 10-12 қадам дуртар, аз рӯшноии фонусҳои овехташудагӣ, политсия ва солдатҳои милтиқдор меистоданд. дам ба дам дар кӯча политсияҳо намоён мешуданд, ки пешупеши онҳо чӣ хел одамони сархам роҳ мерафтанд. ҳамаи онҳо ба тарафи ҳабсхонаи шаҳр бурда мешуданд. аз тирезаи кабинети сардори уезд, золимтарини золимон, подполковник Рубах равшании чароғ ба берун афтода буд. дар кабинет амалдорон
бо тамоми диққат нутқи ӯро мешуниданд. хонашеру майдон ғариб даҳон каф мезанонид. чӣ тавре ки ман ба шумоён гуфтам, саркардаи ин бетартибиҳо одамони алоҳида ҳастанд, ки маҳз барои барпо кардани ҳамин гуна вайронкориҳо ва шӯришҳо аз тарафи хоинони ватан аз Русия фиристода шудаанд. ман гумон мекунам, ки Хуҷанд ва атрофи он ҳам аз ин гуна одамон холӣ нест. ман маҷбур мешавам, ки телеграммаи пешакии огоҳкунандаи генерал-губернатори Туркистонро хонда диҳам. шунавед ана дар он ҷо чӣ навишта шудааст. харобкуниҳои дар Туркистон рӯйдода истодаро аъзоёни ташкилотҳои социал-демократӣ ба мақсади ба даст овардани тамомшавии ҷанг барпо мекунанд. марҳамат карда ба одамони омадагӣ ва муносибати онҳо бо коргарон ва гурӯзаҳо диққат кунед. фаҳмидед, дар ин ҷо чӣ қадар равшан гуфта шудааст. ҳамаи одамони намоёни бетартибии имрӯзаро беистисно ҳабс карда ва ҷазо додан дар кор аст. дар ин кор аз амалдорони маҳаллӣ, аз оқсақол, аз суди халқӣ, аз эликбошиҳо ба хубӣ фоида бурдан дар кор аст. онҳо бояд ҳамаи одамони каму беш шубҳа доштаашонро нишон диҳанд, ҳабс карда гиранд. баъд аз он алоҳида дида мебароем. гунаҳкорони ҳақиқӣ маълум шуда мемонанд. ана он чизҳое ки ман ба шумо ҷанобон гуфтанӣ будам, ҳозир вақтро аз даст надода ба кор шурӯъ кунед. тамом. подполковник аз ҷайби қафогии камзулаш рӯймолчаи калон бароварда, бинии дасткаду монандашро ҷарангоз занонда афшонид ва арақи пешонаю рӯяшро пок карда ба стул нишаст. ба шумоён ҷавоб, ҷанобон, гуфт вай охир. ҳама даст ба пешона бурда хайру хуш карда баромаданд. дар берун шамоли гарме мевазид. шаҳр холӣ ва ором буд. аз дур овози давлзании миршабҳо шунида мешуд. пас аз 3 рӯзи паст карда шудани шӯриш, ба деворҳои кӯча ва бозори шаҳр эълони тантананоки губернатори ҳарбии вилоятии Самарқанд часпонда шуда буд. амри олитарин дар бораи даъват кардани коргарон аз кишвари Туркистон аз тарафи ман эълон карда, аммо ҳамаи аҳолӣ ин эълонро як нав нафаҳмиданд. баъзе одамони доно ва бофаҳм фаҳмиданд, ки гуфтаи ман талаби қонун аст, яъне амри подшоҳро бояд иҷро кардан дар кор. дар баъзе маҳаллаҳо дар байни аҳолӣ одамони шӯришгаре пайдо шуданд, ки онҳо беҳбудии аҳолиро намехоҳанд ва онҳо дар бобати даъват кардани коргарон ба мардум маслиҳати бад дода, онҳоро водор карданд, ки саркашӣ кунанд. фармони дар бораи даъват кардани коргаронро ҳеҷ кас боз дошта наметавонад. агар аз ихтиёрии коргар додан гарданкашӣ карда шавад, он гоҳ давлат ба шаҳру қишлоқ қушун мефиристад. баъд аз он нисбат ба ин гуна одамон ҳамчун одамоне ки сухани подшоҳро рад кардаанд муомила мекунанд. дар кӯча ғайр аз боён амалдорон одаме ёфт намешуд, ки ин эълонҳои қатор андар қатори овехташударо хонад. баъд аз он ки амалдорони подшоҳӣ дар маҳаллаи ҳазрати бобо одами барои об гирифтан ба лаби дарё омадаро ба зери зарби тозиёна гирифта маъюб карданд. мардуми меҳнаткаши шаҳр хонашин шуда монд. политсияҳо дар кӯчаҳо сайр карда мегаштанд. ҳеҷ одам тобу тоқат надошт, ки ба одами дигаре рӯбарӯ шуда вохӯрӣ кунад. ҷосусҳои полисия ҳеҷ як одамро аз зери чашм дур намекарданд. ҷамомат бегоҳӣ гаштан, ба тоҷикон ва узбекон фурӯхтани билети роҳи оҳан бо фармонҳои махсусе манъ карда шуд. бо ҳамаи ин ҷазодиҳиҳои сахт ва таъқибу таъхирҳои беамон,
дастгоҳҳои зулми подшоҳӣ натавонистанд шӯришро ба тамом хомӯш кунанд. оташе ки мардуми меҳнаткаши хуҷанд ба муқобили шоҳ, боён, амалдорон ва судхӯру ханднотон афрӯхта буд, дар нимаи моҳ тамоми кишвари Туркистонро фаро гирифт. узбекон, қазоқон, қирғизон ва туркманҳо ба муқобили империализми ҳарбӣ феодалӣ баромаданд.